Салому алайкум, дӯстдорони English Kada. Умедворам, ки ҳар куҷое бошед, тансиҳату бардам ва доимо хушҳол бошед. Бо шумо ҳастам, Ҳабибулло Қудратов. Хоб, дар имрӯза видео қоидаҳои хониши ҳарфи оро идома медиҳем. Қоидаи якум: агар ҳарфи о пеш аз садоноки y қарор дошта бошад, якҷоя бо он ой хонда мешавад. Мисол: boy, boy, бача, boy; toy, toy, бозича, toy; employ, employ. Маънои якумаш ба кор гирифтан ва маънои дуюмаш кор, шуғл, касб, employ; destroy, destroy, нобуд кардан, хароб кардан. Мегузарем ба қоидаи дуюм. Агар ҳарфи о пеш аз ҳамсадои м ояд, а хонда мешавад. Мисол: some, some, якчанд, якчандто, some; come, come, омадан, come; income, income, даромад, income. Хоб, инҷо истисно вуҷуд дорад: калимаи home, home, хона, home ва ғайра. Мегузарем ба қоидаи сеюм. Агар ҳарфи о пеш аз ҳамсадои н ояд, а хонда мешавад. Мисол: son, son, писар, son; month, month, моҳ, month. Мегузарем ба қоидаи чорум. Агар ҳарфи о пеш аз таркиби ҳарфҳои th ояд, а хонда мешавад. Мисол: other, other, дигар, other; brother, brother, бародар, brother. Қоидаи мазкур, яъне а хонда шудани садоноки оо пеш аз ҳарфҳои th, на ҳамеша риоя мешавад. Мисол: bother, bother, заҳмат додан, ғусса хӯрдан, bother ва ғайра. Мегузарем ба қоидаи панҷум ва охирин. Агар ҳарфи оо пеш аз ҳарфи в ояд, а хонда мешавад. Мисол: oven, oven, танур, кура, oven; love, love, дӯст доштан, love. Хоб, ин ҷо истисно ҳаст: қоидаи мазкур, яъне а хонда шудани садоноки оо пеш аз ҳамсадои в, на ҳамеша риоя мешавад. Мисол: prove, prove, исбот кардан, озмудан, имтиҳон кардан; stove, stove, танур, оташдон, stove. Хуб, тамошобинони азиз, видеои мо инҷо ба охир мерасад. Агар ягон савол ва ягон пешниҳоде бошад, ҳатман дар комментария нависед ва ҳатман канали моро дастгирӣ намуда, лайкгузорӣ ва комментнависиро фаромӯш накунед. Боқӣ саломат бошед.